салому алайкум дӯстон. ҳозир як бародарда мошини Kia Optima-ра 2015 бе ударай як бораи назар гузаронед. Инҷа вандализм гуфта чикаги ёки ягон ранг боша, краска боша, муайян нест, мумкин ки полировкати рава. хоб ин тараф ягон хел дигар удар надорад. Салон классический бигем, латта, калид. Мошини навози аҳамият битен, дар ҷош заведёния ягон ошибка надорад. Хай ручникаи дарк шудагиай, уровень давления барои шин, пробегш 170 000. Барои имрӯз ба нархи $950 харидорӣ мекунем бародарда. Як тӯҳфаи беҳтарин мешавад. Шумо як шоҳиди он мешавед ки ма мошина ҳозир харидорӣ мекунем. Так рафтем. Тайёрем? Ҷамил? бисмиллаҳи роҳмони роҳим. ла ҳавла ва ла қуввата илля билла. рафтем. 3 2 1. тамом. марҳамат. Тамом, успешно, муборак шаварда. Ина уже мо харидемш.